раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода дар нишасти хабарияш иттилоъ дод ки дар нақшаст дар 22 кумитаи маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд чойхонаи миллӣ бо тамоми имконият барои сокинон сохта ба истифода дода шавад. ҳоло дар қисме аз маҳаллаҳо ин гуна чойхонаҳо сохта шудаву дар дигар кумитаи маҳаллаҳо боша сохтмони он оғоз шудааст. Фирдавс Шарифзода гуфт дар баробари чойхона ҳамзамон дигар биноҳои ёрирасон низ мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. онҳо бо як тарҳ мехоҳанд бо истифода аз анъанаҳои миллӣ чойхонаҳои замонавиро сохта ба истифода диҳанд. дар асл умуми маҳаллаҳои шаҳри Хуҷанд чойхонаҳои миллиро сохта ба истифода расонем. ҳоло аллакай мана дар маҳаллаи Хӯшҳавз, Сари Баландӣ, Мевагул, Қои Раҳмат, Қурбонов, ҳоло мо мана боз як чойхона дар маҳаллаи Темурмалик сохта истодем ки дӯстои наздик аллакай ба истифода метиҳем. боиди ин масъала мо корбарӣ карда истодем, нақша дорем ҳам дар соли 2022 ҳам дар соли 2023 ки мана дар ҳар як маҳалла бояд ки чойхонаи миллӣ бо ҳамун тарзи пештаре ки 40 буд кандакорӣ тамоми шароито имкониятош кади сохта ба истифода метиҳем ва дар паҳлӯи он албатта бо талаботи ҳамун маҳал мана агар барои маҳал дорухона лозим бошад дорухона, агар сартарошхона лозим бошад сартарошхона ва лоиҳаи наве ки мо имрӯз кардем мана якумин бор ҳозир бо дар маҳаллаи Темурмалик мешавад як бинои иловагӣ барои занҳои ҳамон маҳал ки мо бо мана таҷҳизотҳо харидорӣ карда насб карда метиҳем барои касбомӯзӣ ҳунарҳои мардумӣ барои омӯхтан. дар нишасти хабарии раиси шаҳр ҳамзамон ба масъалаи бунёди мактаби ношнавоён низ изҳори назар карда шуд. иттилоъ доданд ки дар маҳаллаи Темурмалик шаҳри Хуҷанд як бинои махсус барои нафрони ношнаво сохта мешавад. раиси шаҳр Фирдавс Шарифзода гуфт сохтмони бинои мазкур соли 2023 ба нақша гирифта шудааст ки ҳудуди 1 гектарро ташкил медиҳад. мактаби ношнавоён хеле ки ҳамон маълума мо пешниҳод муроҷиат карда буданд муроҷиати ва ё қариб 1 сол мешавад. албатта ин мактаб давоми 1 рӯзу 1 моҳ намешавад. боиди ин масъала мо аллакай кор кардем, худашон ба маълумот пешниҳод кардем. як ҷое буд ки 1 гектара ва сармеъмори шаҳр мо як соҳибкор вақташ ба гирифтагӣ айсоли ки маблағаш набуд қисман як ошиёнаши сохтагию дигар солҳои дароз бекор хобида буд. мо ҳамна соҳибкора даъват карда маблағи сарфакардагиша ӯҳдадориҳо гирифта пардохт карда аллакай қарор бароварда ҷудо замина ҷудо кардем барои сохтмони мактаб соли 2023 ва нақша ромондагӣ сохтмон сар мешавад ҳудуди 1 гектар ба маҳаллаи Темурмалик ба ҷойҳошам аллакай муайян шудагӣ. тавре гуфта шуд ҳоло дар шаҳри Хуҷанд 1379 нафар ятим, 42 нафар ятими кул, 4262 оилаҳои камбизоат вуҷуд доранд. дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд 7 муассисаи иҷтимоӣ бо фарогирии 467 нафар бошандагони доимӣ ва муваққатӣ фаъолият дорад. дар идомаи нишасти хабарӣ ҳамзамон раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода гуфт дар нимсоли аввал ба 64 нафар шаҳрвандон барои беҳтар намудани шароити зист кӯмакҳои молиявӣ ба маблағи 446,9 ҳазор сомонӣ ҷудо карда шудааст. ҳоло дар шаҳри Хуҷанд ба ҳолати 1 апрели соли 2022 шумораи нафақахӯрон 19261 нафарро ташкил намуда андозаи миёни нафақа 398 сомониро ташкил медиҳад.